همنوا، همراز شما. шунавандагони азиз, инак барномаи мо идома дорад. бори дигар рӯз бахайр мегӯем ононе ки тоза ба барномаи мо пайваст шуданд. бале каме истироҳат буд, пас аз истироҳат алакай баргаштем ва чун ба мавзӯи мо наздиктар хостем аз давраҳои ҳазрати Довуд як қиссаеро ба ёд орем. рӯзе ҳазрати Довуд нишаста буд дар тахти худ, зане иҷозати дар омадан хост. иҷозат гуфт. даромад: ё Довуд, худоят золим аст ё одил? ҳазрати Довуд ҳайрон шуд. ҳама ҳайрон ки ин чӣ мегӯяд? марг бар ту ворин ай зан! ин чӣ суханест ки ту мегӯӣ? оё намедонӣ ки худо одил аст? чӣ шуд бар ту? гап зан. гуфт: ман як зани фақиру нодор ҳастам. дар хона се ятим дорам. сари ҳафта ки респон мебофам, корам респонбофӣ аст. охири ҳафта бароварда мефурӯшам ба бозор ва бар ивазаш нону майда вичида гирифта барои фарзандонам меорам. ва ин ҳафта ки респонҳоямро бофтам, хостам ба бозор барорам, ногаҳ паррандае аз осмон омад, буғчамро гирифту рафт, мегӯяд. акнун ман ба фарзандонам чӣ медиҳам? ҳама хомӯш буданд. дарро мекӯбид. 10 тоҷири бузурги ҳамон давра иҷозати дар омадан хостанд. ҳазрати Довуд иҷозат доданд. дар омаданд 100 тангаи тиллоро дар назди ҳазрати Довуд гузоштанд ва гуфтанд ки ҳар касеро сазовор медонӣ, садақа кун. ҳазрати Довуд ҳайрон шуданд, гуфтанд: сабаб чист? барои чӣ тасмим гирифтед ки садақа кунед, хайр кунед? 100 тангаи тилло? гуфтанд: мо дар тиҷорат будем, бо киштӣ ногаҳ шамоли тунде вазид бодҳоро канда кард. қариб буд ки ғарқ шавем. ногаҳ дар осмон паррандае омад, як буғчаеро партофт ки дарунаш пур аз респон буфт. мо киштиро бастем ва илоҷе карда ба манзил ба соҳил расидем ва бо ин роҳ ки худованд моро наҷот дод, хостем 10 тои танга ҳар якмон садақа кунем. зан истода буд. инҳо рафтанд. баъд ҳазрати Довуд ба зан нигоҳ карда гуфтанд ки худое ки дар тарриву хушкӣ бо ту тиҷорат мекунад, боз ту ӯро золим меҳисобӣ. ин қисса манша бар бисёр ҳолатҳо мекунад ки ҳар чӣ ки аз мо меравад, шумо дилгир нашавед. шояд 10 чанд шуда бар мо меояд. чун баъзан нақшаи худовандӣ аз орзуи мо болотар меистад. нақшаи худовандӣ аз орзуҳои мо болотар меистад. чун ба монанде ҳаст ки мисоли оддӣ агар бигирем, дар зиндагӣ як корамон ноомад мешавад ки бисёр дилгир мешавем. на, дилгир нашавед. ин ваҷҳияти хубии шумо буд. ё ки баъдан агар ки мисоли сода орем, шумо чипта мегиред ҳавопаймо, ягонҷо дамгирӣ рафтан, масалан чанд ҳазор сомон меистод. аммо 5 дақиқа дер мекунед, самолёт парида рафтааст. бисёр ғамгин мешавед, нороҳат мешавед ки пулам сӯхт ё чизи дигар, лекин мефаҳмед ки самолёт садама шудаасту дигар ҳама вафот кардааст. баъд ҳайрон мешавед.